Салом бинандагони азиз, хушомадед ба канали Диққат ТВ. Имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи халқи тат ва талиш. Обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем. Татҳо миллати эронинажод буда дар ҳудуди давлати Озарбойҷони имрӯза ва Доғистони Русия зиндагӣ мекунанд. Забони татҳо дар баробари забони тоҷикӣ, дарӣ ва форсӣ ба зергурӯҳи забонҳои ҷанубу ғарбии гурӯҳи забонҳои эронӣ дохил мешавад. Тат ин калимаи туркӣ аст ва ин номро озарбойҷониҳо ба онҳо мондаанд. маънои калимаи тат ин мардуми ғайритуркӣ, яъне эронинажод мебошад. Татҳо мардуми худро вобаста ба минтақаҳо бештар порс, татӣ, догло, лахичихон мегӯянд. Татҳо мусалмон ҳастанд, як қисмашон сунни мазҳаб, қисми дигараш шиъамазҳаб. шумораи умумияшон мувофиқи оморҳои расмӣ дар дунё ҳамагӣ 30,000 нафар аст. 25-26,000 нафараш дар Озарбойҷон ва тақрибан 5,000 нафари дигар дар Русия зиндагӣ мекунанд. шумораи камашон боз дар қишлоқи Гомборои давлати Гурҷистоне зиндагӣ мекунанд. вале бояд қайд кард, ки татҳо дар он минтақа аввал зиёд буданд. Масалан, дар вақти Русияи подшоҳӣ соли 1886 вақти ба ҳисобгирии аҳолӣ шумораи татҳо дар Озарбойҷон ва ҷануби Доғистон 119,000 нафарро ташкил медод ва аллакай дар якумин ба ҳисобгирии аҳолӣ дар давлати навтаъсиси Иттиҳоди Шӯравӣ соли 1921 шумораи татҳо ба 91,000 нафар расид ва соли 1931 бошад аллакай 60,000 нафар. соли 1989 шумораи татҳо тамоман ба 10,000 нафар фаромад. яъне сол то сол шумораашон аз рӯи натиҷаҳои ба қайдгирии аҳолӣ кам шудан мегирифт ва дар охирон омори соли 2018 шумораи татҳо 25,000 нафарро ташкил дод. ба гуфтаи баъзе аз таҳлилгарон ва таърихшиносон, кам шудани шумораи татҳо як сабабаш ин омори нодуруст пешкаш кардан аз тарафи ҳукумати худи Озарбойҷон аст. чӣ хел ки халқи тоҷикро дар Ӯзбекистон узбек гуфта дар шиносномаашон қайд кардаанд, онҷо низ халқи татро азарбойҷонӣ қайд кардаанд ва мувофиқи оморҳои ғайрирасмӣ шумораи аслии татҳо метавонад зиёда аз 200,000 нафар бошад. аввалин маротиба форсҳо дар Қавқоз дар вақти империяи ҳахоманишиҳо рафта шаҳракҳои ҳарбӣ, гарнизонҳо сохта давлатро муҳофизат мекарданд ва бо мурури замон оилаҳо сохта онҷо монданд ва шаҳракҳои эронӣ ташкил карданд. дар давраҳои гуногун татҳо зери забткориҳои империяҳои гуногун ба монанди Тотору Монгол, давлати Темур, қабилаҳои гуногуни Эронитабору Турктабор монданд. аз ҳамин сабаб дар забони татӣ калимаҳои турки-озарбойҷонӣ кам нестанд. шуғулҳои анъанавии аҳолии тат ин кишоварзӣ, боғдорӣ, занбурпарварӣ, парвариши сабзавот ва чорводорӣ мебошанд. зироатҳои асосӣ ин гандум, ҷав, ҷуворимакка, нахуд, офтобпараст, картошка, арзан, ҷавдор мебошанд. тогзор ва боғҳои калон маъмуланд. аз чорво гӯсфандҳо, говҳо, аспҳо, харҳо ва баъзан шутурҳо нигоҳ дошта мешаванд. инак мегузарем ба халқи талиш. талишҳо халқи эронинажод буда дар Қавқози ҷанубӣ умр ба сар мебаранд. таърихан онҳо дар минтақаи кӯҳистонӣ ва доманакӯҳии Талиш дар наздикии соҳили ҷанубу ғарбии баҳри Каспий, ҷанубу шарқи Озарбойҷон ва шимолу ғарби Эрон зиндагӣ мекунанд. забони талишӣ ба гурӯҳи забонҳои эронӣ, зергурӯҳи шимолу ғарбӣ, шохаи татӣ талиш, оилаи забонҳои ҳиндуаврупоӣ дохил мешавад. мувофиқи маълумотҳои ғайрирасмӣ шумораи умумии талишҳо дар ҷаҳон аз 267,000 то 619,000 нафар мерасад ва шумораи талишзабонон бошад, яъне онҳое ки бо ин забон гап мезананд, то 1,300,000 нафар мерасад. дар Озарбойҷон 500,000, дар Эрон то 400,000 ва дар Русия тақрибан 3,000 нафар талиш зиндагӣ мекунанд. забони талишиҳо ба забони татӣ монанд аст. шеваи забони озарбойҷониро низ гирифта аст. талишҳо мусалмон буда қисми зиёдаш шиъамазҳаб мебошанд. талишҳо ворисони қаддусиҳои қадими эронинажод мебошанд. инчунин гиляниҳои имрӯза низ ворисони қаддусиҳо мебошанд. пайдоиш ва маънои калимаи талиш то охир аниқ нест ва дар сарчашмаҳои таърихии гуногун ҳар гуна гуфта шудааст. масалан, таърихшиноси эронӣ Аҳмад Табрезӣ мегӯяд, ки калимаи талиш ин ҳаммаънои калимаи қаддус, як халқи қадимаи эронинажод, ки аҷдодони талишҳо буданд, аст.
ба ақидаи Александр Хотско, яъне шарқшинос ва нависандаи лаҳистонӣ, талишҳо ин номро дар вақти империяи Чингизхон аз номи як лашкаркаши ӯ бо номи Талиш гирифтаанд. Гӯё ки ин лашкаркаши Чингизхон дар байни минтақаи Гаскар ва Озарбойҷон қисми ҳарбии муғулӣ бо номи Талиш сохт, ки халқи Талиш низ ин номро гирифтанд. аммо инҳо ҳама теория ҳастанду халос. Талишҳо аз миёнаи асри 18 то аввали асри 19 давлати худро бо номи Хонигарии Талиш доштанд. аҳолии ин хонигарии хурд 40 000 нафар буд. соли 1828 мувофиқи созишномаи Туркманчайски хонигарии Талиш ба ҳайати Русияи подшоҳӣ пайваст шуд. як далели аҷоиб оиди халқи Талиш ин аст, ки вақте Русияи подшоҳӣ барҳам мехӯрад ва болшевикҳо давлату ҳукуматро мегиранду Иттиҳоди Шӯравиро барпо мекунанд, талишҳо дар ҳайати Иттиҳоди Шӯравӣ Республикаи Советии Социалистии худро бо номи Ҷумҳурии Советии Муганнӣ дар баробари дигар ҷумҳуриҳои советӣ эълон мекунанд. ва ин ҷумҳурии советии талишҳо ҳамагӣ 67 рӯз умр мебинаду 23 июли соли 1919 аз тарафи қушунҳои озарбойҷониҳо забт гардида барҳам мехӯраду як қисмати ҷумҳурии Озарбойҷони советӣ мешавад. ҳоло ҳам талишҳо дар ҳайати давлати Озарбойҷон қарор доранд ва гарчанде ки шуморашон сол аз сол зиёд шуда истодааст, аммо онҳо мисли татҳо забонашонро бо забони турки озарбойҷонӣ иваз карда истодаанд. ба ҳар ҳол бародарони мо татҳо ва талишҳо мисли мо эроннажод мебошанд ва мо халқи тоҷик ба онҳо озодӣ ва бурдбориҳоро таманно мекунем. бо ҳамин навор ба охир мерасад. ташаккур барои диққататон. фикру ақидаҳои худро оиди ин мавзӯъ дар комментарий нависед. ба канал обуна шавед, лайк монед ва наворро тақсим кунед. қаблан ташаккур. хайр дар паноҳи худо бошед.